баъди ҷамъоварии ҳосили зироатҳои асосии замин аз сабаби барориши элементҳои ғизогӣ бо ҳосил ва маҳсулоти иловагӣ аз рӯи мавҷудияти моддаҳои ғизогӣ кам таъмин мегардад. Аз ин лиҳоз барои барқарор намудани ҳосилхезии хок, кишт намудани зироатҳои лӯбиёдонагӣ ба монанди мош, лӯбиё, лӯбиёи чинӣ ва ғайра дар кишти такрорӣ ба хоҷагиҳо ҳам даромади хуб медиҳад, инчунин заминаи беҳтарин барои гирифтани ҳосили баланди зироатҳои минбаъда киштшаванда фароҳам меоварад. саҳмдори ҷамъияти саҳмии кушодаӣ ба номи Абдурахим Ҷумаеви ноиб Бобоҷон Ғафуров, Файзи Нисо Исмоилова баъди кишти ғалладонагиҳо, кишти мош ва дигар зироатҳои лӯбиёгиро ба роҳ монд. дар суҳбати саризаминӣ саҳмдор иброз дошт, ки кишти ин намуди зироатҳо барои ҳосилхез гардидани заминҳо кӯмаки ҳамаҷониба мерасонад. зироатҳои лӯбиёгӣ бо воситаи бактерияи лӯндашакле, ки дар решаи ин зироат мавҷуд аст, нитрогени ҳаворо дар худ ғун намуда, хоки заминро бо нитроген бой мегардонад. аз гуфти олимони соҳа, лӯбиёгиҳо ба туфайли бактерияҳои лӯндашакли худ хокро бо нитроген бой, инчунин аз ҳисоби системаи решаронии хуб ва боқимондаҳо сохтори хокро беҳтар менамояд. дар амал татбиқ кардани таҷрибаҳо имконият медиҳад, ки кишти асосӣ саривақт ҷамъоварӣ ва барои кишти такрорӣ замина гузошта шавад. ҳосили дар кишти такрорӣ гузарондашуда бояд дар фасли тирамоҳ пухта расад ва саривақт ғуничини онро ба анҷом расонед. طبق معلومات‌های دسترسگرده زیاد از 23,000 گکتار کشتی تکراری زراعتی کشاورزی گذران شد. پیش از من در کشتی تکراری این کشتی غله‌دانگی جوار مکه برای این پیش از من لوبیا موش جوار مکه برای دانشالی از سبزیجات بیشتر سبزی من بعد ما مهلت داریم گذرانی کشتی ترپ شلغم داریم پروردی پمیدور باز اینجا زراعت خوراکی چاروا و پولیدو کشتگیرانده شده است. дар амал татбиқ кардани тадқиқот имконият фароҳам меоварад, ки вобаста ба шароити тағйирёбии иқлим ва афзун гардидани талабот ба ғизо, муайян намудани меъёри оптималии нуриҳои маъданӣ ва нуриҳои моеъ, ҳамзамон таъсири онҳо ба ҳосилнокӣ, сифати дом бештар ба эътибор гирифта мешавад. ҳар сол ба ҳисоб меёна дар майдони 25-30 ҳазор гектар кишти такрории зироатҳоро мегузаронем ва имрӯз мо аллакай дар майдони зиёда аз 23100 гектар кишти такрорӣ гузарондем, ки ин 92% дурнамоиро ташкил медиҳад. ва мо ҳозир як ҳафта то 10 август боз муҳлат аст. мо дар ин муддат метавонем кишти сабзӣ ва кишти турбу шалғамро гузаронем. таври олимони стансияи таҷрибавии хокшиносии миллиятивии суғд таъкид менамоянд, ҳар як хоҷигидор бояд миқдори муайяни хоки заминашро аз ташхис гузаронад. ин чораҷоӣ имконият фароҳам меоварад, ки таркиби хок муайян ва барои ворид намудани намудҳои нуриҳо тавсия дода мешавад. пеш аз кишт фосфор ва калий ворид намудан ба замин ва дар давраи нашунамо нуриҳои нитрогенӣ ҳамчун ғизодиҳии иловагӣ истифода мешаванд. аз нуриҳои муосири баргӣ низ истифода намудан омили ҳосили фаровон ва ҳам сифати баланди маҳсулот ба даст овардан мебошад. кишти такрорӣ имкон медиҳад, ки самаранокии истифодаи замин ва об баланд гардида истеҳсоли сабзот, хӯроки чорва ва зироатҳои лӯбиёгӣ афзоиш ёбад. ғайр аз ин кишти такрорӣ ба беҳтар шудани ҳосилхезии хок низ мусоидат менамояд. 4 обкати агар сабзи қатор шудага бошад, мош бошад, амин замини намима коридам қатор мешавад. یک обкати یا که 2 обкати пурра қатор мешад, давраи вегетация бошад, бисёр шавад, амин 3-4 обкати ҳосили пурра гирифтан мумкин. дар вилоят дар ҳамаи шаклҳои хоҷигидории кишоварзон кишти такрории зироатҳоро гузаронида баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафи стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмини амнияти озуқавории мамлакат, тадбирҳои саривақтӣ меандешанд. кишоварзон ҳар як ваҷаб замини дар ихтиёрдоштаи худро самаранок истифода бурда баҳри таъмини бозори дохилӣ ва содироти маҳсулот пур кардани сабади истеъмоли сокинон саҳми арзандаи хешро мегузоранд.